салом алейкум ба ҳама мухлисони рептиҷӣ, ба ҳама мухлисони видео батли шонемсӣ, батли 6 ба 1, 8 ба 1, 10 ба 1 авай. Якта муроҷиатам буд ба шонемсӣ. Ам ту а интернет мисол ман а ютуб дидосем ки тошто танқисӣ кашидосем нашод ҷо ёфтан. Тоҷикистон разрешение надод хе Москва рафтани шумо. Ман идеи худама гуфтанӣ будам ки тошто ман ҷо ёфтам дар қирғиз. Унҷа шумо ба ҳам арзон меғалтад, ҳам чӣ гӯм ҳам наздик хуҷанд меби мисол 5 сомон ки ти қирғизистон мери тамом. Ягон чин дига вай расходотон намешад. 500 кас ҷо мебарад ресторани калон. Агар форад ҳамин ҷоя да ман занг мезаними ягон хел мекуними шонемсими вай фарқ надорад дига одамои организаторми. Нози мисол ман дидосиам ки тошто туя балабол туда суда гуфта гавз досен. Не ки манам мехоҳам аму батла дидан, барои ҳамин ман Қирғизистон аму дусе шиносо аст ки шиносо ба биромадем. Короче аму ресторана гирифта метиҳам ман туба. Главни батл шавад. Агар розӣ бошӣ алоқа ба биро чахчах мекунем, организоват мекунем, ҳама чотки мешад. Ман анакун рептиҷӣ кати ту кор накун, кори худата кун. Ман просто мехоҳам ки тошто ки ҳамин батл шавад, тамом, дига ягон чиз не. Ман намехоҳам ки мардум ажидани уже 1 сол шуд 6 ба 1 мешад, 8 ба 1 мешад хе. Ман мехоҳам ки ҳамин окончательно шавад. Хай Рустама гуфтӣ ки тошто ки биёд вай одамоя ҷеғ занад хе. Агар возможности ваям набошад ё агар гапотон напазад якдигариотон кати ту метавонӣ ки Қирғизистон ба гузарони ҳамин чиза. Унҷа разрешение ки ихе қонуное ки да инҷа ҳаст, мисол иҷозат наметиҳанд, да унҷа иҷозат метиҳанд. Форат биё, форат занг зан, суҳбат мекунем, гам мезанем, ҳамин чизои вай мекунем. Саломат бошедтон ҳамотон батлерояму шонемсияму весаму одамое ки батла ждат кардосен. Манам идеи худама гуфтам, далши дасти худотон ба.